Один из альбомов. сокини олмони табори тоҷикистон Владимир Грисман Майер 25 соли ахир талош дорад ба ватани бобоии худ олмон кӯчад, аммо ин орзуи чандин солааш амалӣ намешавад. Грисман Майер мегӯяд сафорат ва ҳукумати олмон дар ин кор ба ӯ кӯмак намекунанд. Неоднократно письма у меня... чанд бор муроҷиат кардам. номаҳои ман як папка аст. ба сафорати олмон, салиби сурх, чанд канселери олмон. ба куҷое муроҷиат кардам? чӣ чизе мумкин буд муроҷиат кардам? Что можно было обращаться? ба Владимир ҳамеша посух доданд ки мунтазир бош. радиои озодӣ бар пояи арзи ин шахс ба сафорати олмон дар тоҷикистон нома фиристод ва мунтазири посух аст. Гритсан Майер мегӯяд ба ин посух хушбин нест. шояд сабаб дар он аст ки Гритсан Майер як сарнавишти печида дорад. вай 89 сол пеш дар Украина зода шудааст. соли 1941 пас аз ишғол шудани Украина аз сӯи нозиҳои олмон, Владимир ва бародару модараш ба Чехословакия ки тобеи олмон буд бурда мешаванд. пас аз поёни ҷанги ҷаҳонии дуввум дар соли 1946 ӯ ва модарашро аз Чехословакия ба шаҳри Оқтепаи Қазоқистон муҳоҷир мекунанд. В Актюбинске распределяли в Средней Азии, кого в Киргизии, у кого в Узбекистане. дар Актюбинск ҳамаро тақсим карданд. бархеро ба Қирғизистон, бархеро ба Узбекистон. моро бошад ба деҳаи Қулободи ноҳияи Ёвон фиристоданд. ману модарам дар ин деҳа беҳаққи тарк кардани маҳалли зист маскун шудем. ин соли 1946 буд. ин қонун соли 1956 барҳам дода шуд ва ман хизмати ҳарбӣ рафтам. ҳарчанд олмониҳоро дар артиш роҳ намедоданд. аз хизмати ҳарбӣ баргашта ба кор шурӯъ кардам. Служил, повернулся и стал работать. Владимир корро аз шогирди устои барқ сар карда то роҳбарии пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии муассисаҳои барқӣ расидааст. дар нерӯгоҳҳои Нораку Сангтуда кор кардааст. солҳои 90 олмониҳо тоҷикистонро тарк карда ба ватани падарии худ баргаштанд. зану ду духтараш ҳам ба Русия кӯчиданд. аммо чун модараш бемори бистарӣ буд ва намехост аз тоҷикистон равад, Владимир ҳамроҳи модараш монд. модараш соли 1998 фавтид ва аз ҳамон сол Владимир талош дорад ба ватани таърихии худ олмон баргардад, аммо муваффақ намешавад. сокинони маҳаллӣ ки бо олмони таборон кор кардаанд, кӯчидани чунин мутахассисони олмони таборро кори манфӣ медонанд. خودم رفیق نمیز داشتم، شوفیر بودن، با همشون هم صحبت میشم. بهد انسانای خوب، انسانای بهد نهایت کارشون همشون تازه‌کاری، درباره تازه‌کاری تماما بهانه داشتن. соли 1941 ҳудуди 41 000 олмони таборро аз Украина ва ҳавзаи дарёи Волгаи Русия ба Тоҷикистон ба дарга карданд. ҳамчунин пас аз хатми ҷанги дуввуми ҷаҳон боз чандин ҳазор асири олмониро ба кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла ба Тоҷикистон фиристодаанд. соли 1989 дар Тоҷикистон бештар аз 32 000 олмони табор мезист. ҳоло шумораи онҳо 400 нафар дониста мешавад.